салом, инак манзури шумост барномаи хабар барои ту. охирҳои соли 2021 дар намоишҳои электронии нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд қимати бензин ва сӯзишвориҳои дизелӣ каме поин рафт, аммо қимати газ ҳамоно боқӣ монд. ҳоло нархи 1 литр газ ба чанд сомонӣ баробар аст? айни замон 1 литр гази моеъ дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории маҳаллӣ 7 сомону 30 дирам то 7 сомону 40 дирам, бензини навъи АИ-92 10 сомону 30 дирам ва АИ-95 10 сомону 80 дирам ва сӯзишвориҳои дизелӣ 10 сомону 30 дирамро ташкил медиҳад. Тоҷикистон ният дорад ки рӯйхати кишварҳои воридкунандаи гази моеъ ба кишварро васеъ кунад ва дар ин бора Далер Ҷумъа вазири энергетика ва захираҳои обии Тоҷикистон ба хабарнигорон иттилоъ додааст. Ба гуфтаи ӯ, ҳоло таъминкунандагони аслии маводи суғд барои Тоҷикистон Русия ва Қазоқистон ҳастанд. Тоҷикистон дар соли 2021 аз кишварҳои ҳамсоя чанд ҳазор тонна газ гирифтааст. дар соли 2021 ҷумҳурӣ аз кишварҳои ҳамсоя аллакай 5000 тонна гази моеъ гирифтааст. дар Тоҷикистон чанд ҳазор тонна маводи суғд ворид шудааст. дар маҷмӯъ ба Тоҷикистон 410 000 тонна маводи суғд ворид шудааст, ки 360 000 тоннаи он аз Қазоқистон ворид гаштааст. бақияи гази моеъ аз Русия ворид гаштааст. бояд гуфт ки ин навъи сӯзишворӣ яке аз маъмултарин барои ронандагони тоҷик аст. тибқи иттилои расмӣ беш аз 60% нақлиёт дар Тоҷикистон бо гази моеъ ҳаракат менамояд. воридоти газ аз Туркманистон ба ҷавонон чӣ аҳамият дорад? агар ки аз Туркманистон ба Тоҷикистон газ ворид шавад, шояд он вақт нархи гази моеъ арзонтар гардад. ин амал барои ҷавонон ҳам барои ронандагону мусофирон қулай хоҳад буд, зеро агар газ арзон шавад, ҷавонон бемушкилӣ аз нақлиёти худ истифода менамоянд. ронандагон бошад бо нархи дастрас ба мусофирон хизматрасонӣ хоҳанд кард. аммо мутаассифона маълум нест ки ин ба нархи сӯзишворӣ таъсир мерасонад ё не. дар ноҳияи шумо нархи сӯзишворӣ чанд сомонӣ аст? нархи онро дар комментария нависед. то хабари оянда, хайр.